салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, имрӯз навор мешавад аз ҷои апаи ситора борои новинка беҳад бисёр омадагиай инчунин расм продажа доранд. то охири навора тамошо кунед, боварӣ дорам махқултон мешавад. бозори корбонаиҷа тарафи тиллобозор, ҳаштум дарвоза, дуюм қатор. чизеро ки намефаҳмед духтаро ё ки доставка мехоҳем, рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат нависен апаи ситора да бош мода мефаҳмонанд. ина бори новинка. аҳа иёра бинед духтаро чихе хушрӯча бори нав. ино чанди будиян? ира бинен духтаро, як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат инами хоҳарак да бинависен. дар иҷа кор беҳад осонай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. тамом маҳсулотҳошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. ҳамаш чӣ маҳсулоте ки мегирен натиҷаш ҳастай. ина дар профессиональни салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомиро истифода бурда истиян. баъд инчунин духтарако дар иҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафтед. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. тамом касе ки кор кардан мехоҳад духтаро, марҳамат анами хоҳарак да бинависен. кора содда када шумо да мефаҳмона. регистратсия, обучение ҳамаш беплай. инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. курткаш ина духтаро ира бинен чихе безрукавка ки хушрӯ омадай. 350 сомон. чанд та ранг дорада? аз ин чанд та рангай беҳад сабукак. материалшам хушрӯ духтаро. ҳа кирта ба дора. кирта чанд сумай? кирта 250-230 мешавад. мана утеплённая духтаро 230 сомон да метиян. хушрӯча капюшондор, начосдор духтаро. мана иҷада новинка ҳози чанд тая ҳози ваёшам нишон метием. марҳамат хоҳишмандо биёен ҷои апаи ситора. касе ки мисол омаданияй бо аз пеш бинен дигай. аҳа аҳа фаҳмо. куртка 350 сомон, и кирташ 250 сомон. мана киртоо начос доранд духтарако. хоҳишмандо бо хитон бинен. ямам хел духтаро. куртка 350 сомонаяй, кирташ бошад анамун якум нишон додем ку ай ҳаваяй 250. баъд бори новинка духтаро ира бинен чихе хушрӯ. аҳа чанд сом? 450 сомон. анамин ваяш шубачаш 450 духтаро. ай кирташ чанд сом? кирташа бинен аҷоибот 250 сомон. мана фасони бадай духтаро. аз ин чанд ранг дора. ина марҳамат оз бо дигар рангошам бинен. як бор дигар такрор мекунем ки и бозори корбонай 8 дарвоза тарафи тиллобозор, дуюм қатор. ина шубача 450 сомон. шубачара бинен сиёҳуш фасонай мехшон ҳам қахшрӯай духтаро. бо биенай пеш бинен муқоиса кунен. дар ҳақиқат ҳам хушрӯ. инай бо сафедаш аста. иям ҳам хе 450 бо арзон мешава духтаро, бо арзон мешава. биёнай пеш. киртош 250 сомонаян. ана ваёш шубачош бошад 450 сомон. ина чанд та ранг дора. инаш бо дигар намудо. и чандай? ишам 450. ин намуди 450 сомонаш духтаро. и ҳаму кирташ 250 сомона. кирташ 250 сомона.
ана байш бошад анамон кожинкаш 450 бо арзон мешава. Ина духтаро ҳаму куртои 250 сомона беҳад фасонани курто качествошам нағзай духтаро. Ина бинен инаи двойка духтаро тез гирифтан шона ҳам қадвойка хушрӯвай рӯзои наздик бо дигар асветкош меоя. Мана двойкая и курта катианам костюмош чанд сом? 350 сомон. И хушрӯиша бинен духтаро беҳад фасоная пешбо хоҳишмандо омада бо хутон бинен. Ана баъд духтаракои хушрӯ инаи дигар рангш. И рангшам аҷоибот. Ино без размер ниян? Ино без размер ниян духтаро. Стандартай размерошон. Ана бо дигар рангоям аст мебиёя. Бо омада хутон аз наздик бинен. Инчунин духтарако тройкоҳо ҳастая. Тройкои туркии тоза. Қадш дароз. Инош дарозая. Чандай нархаш? 420 сомон тройкои турецки. Мана духтарако бо арзон мешава. Ин нархое ки ма гуфтистам бо ай пеш биен арзон мекунам. 450 сомон. Иш капшондор шай духтаро 450 сомон. Мана иҷада бо дигар хе рангош ҳастай. Мана инош 420 сомон ана? Мана қадошон дарозай. Касе турецки дар кор бошад марҳамат биён ҷоя пайстура. Манам хе тройкои фасони туркӣ. Баъдан бо кожа ҳаста. Ино чанд сума? Ана 450 сомони шабинен чихе хушрӯ. Фасони бадай. Ана стандарт ана? Беҳад нағз. Ана ба духтаро. Бисёр хушрӯ. Дарозо ино чанде? Ина хутон пуштагия, сиёҳша пуштагиам. Ина бинен чихе хушрӯай. Аҳа. Нархошон чи? 450 сомон анаи дарозошам. И двойко духтаро. ҳамроҳи юбкошон. Бу чандай? 320. Ина духтарои рангшам ҳастай двойкара диден 320 сомон. Мана сабзш ҳастай. 4 ранг будай диден юбкошон кожаяй баданам хе худича доран катиш беҳад хушрӯча. Мана ҳозир 320 чидай духтаро арзон шудай. Инчунин двойка духтарокое ки двойка мехоҳен марҳамат беҳад двойкои фасон доран. Нархошон чӣ хелай? турецки қади дароз доран 350. Инаи паласо бошад 280. Мана бишвка доран палоска доро. Мана иҷада тройка двойка бисёр доран духтаро. Ҳамаш турецкиай бо биёен ҷоя пайстура бо хутон мустақилона бинед. Инчунин анам безрукавкои 350 сумара бинед чихе рангои хушрӯ дора. Бори навай саршавии наворда нишон дода будем. Баъдан инаи двойко. Инаи двойкои дуюм рядам нишон метиҳен? 200 сомон брук катия духтарако. Аҳа. Мана духтаро шотаки хушрӯай ҳамроҳи брук. Кожни чанд буд? 320 сомонай. Мана 300 метиҳан духтаро хушрӯи бадан. Ана баъдан бо новинка куртора мебинем духтаро. Иҷада куртои хушрӯвардагия на? Мана аз ин баъзивиёмаш мода нишон дода будам. Боз ҳам бор омадай бинен духтаро. Чанд сом? 200 сомонда метиҳан. 220 сомонда метиҳан. Ва баъдан бо аз анаи новинка омадай гучиёра бинен чӣ хел. Иноям 220 сомонда метиҳан. Спорт стил чанта ранг. Мана инош бо дига хелая? Ина мана духтаро беҳад материалакошон хушрӯча 200 сомонда метиҳан. 220 сомонда метиҳан.
мана касе дар кор бошад ҷоя пайстора биёен. کسی دستافکا میخواد دستافکا هم دارن رقمشون هم میمونیم ایشم همین نرخه اینه یا شبینین دستشون پرچتکی داشته منه 200 سومونده میتیم منه از زنه دویکو هسته یوبکا دارو چندی بدن 250 سومونه دویکو یوبکا دار ای باری نباشه با این باری نوینکا با اومده دخترو کپشون دارو منه به کپشون هسته کپشون دار است 200 سومون کپشون داروش چی؟ کپشون دارو 250 230 سومون ده میتیم چند ترنگای منه دخترکو خوشروان همش رنگوش فسونن انازی باشد بار از پرداجه نشان میتیم распродажои беҳад хуб кардагиян напайстура 250 230 мана капшондорои фасон хушрӯи бадан духтаро аз занаи модело пурсида будем бори навда омада ино чанде 300 сомона 280 метиян двойка духтаро киртаву амхе абаяи спорт стил дора мана چند تا رنگ داره دخترها رنگوش ببینین چه فسونای عجیب دویکا همراهی ابایا 280 سومونده میتین منه دیدین همه رنگو هسته رزمیرو چه خیلن از 48 تا 54 رزمیر هست دخترها منه میتوانین اومده با از پیش بینین اینچنین دویکا دارن ابایا و کرتا 350 سومونه خوشروی بدن این کپی لوکس های امو 1,500 یا نگاه کنین چه خوشرو منه 3 تا رنگی فسان داره خوشمندو بیاین با از نزدیک بینین منه اینجا در راسپراداژا دارین این دخترکو کسانی که راسپراداژا میخوان بهاد راسپراداژوی خوشرو وردیان باور کنین عجیبات نرخشون با گپ میزنم این اینجا چیزی که میبینین دخترها 100 یا 120 سومون این ببینید کاستیم چوی کالتاچا کرتا پلاتیا بوچه دویکا هر اون چیزی که میبینین 100 یا 120 سومون نرخ داره این دویکا چنده یا 150 سومون دویکاش من این خوشروی بدش من ببینید این چنده دخترای در خاطر دارین 120 سومون شده ای را ببینید چه خوشروی باید ویلویتای 300 سومون بود حاضر باشد 120 سومون من هسته با انم خیر از پرداژا یا هم خیلی 120 سومون اینجا در بار بسیار از پرداژا من این کرتا چنده انا کرتای هم 120 سومون از پرداژا شده دخترو چیزی که میبینین ارزان شده اینجا در از پرداژا بار بسیار من هر یک تا به یک تا نمیشه نشون داده برای هوای دخترو وقت داشته باشین بیاین جای پایستورا به حد لباسای فسون ارزان کردگن نمی از پرداژا ده میتوانین پیدا کنین همش برای خوشروی این چند سمه 120 سومون ای را بینین این 200 سومون بالا بود بازی باشد 120 سومون من ایشا بینین دخترو عجیبک خلاص بهترین نرخ با دارن از پرداژا از من نشون میتونم تو نه رحمت اینا بینن دخترو اینا مدام هسته دیدین چند سوم 100 سوم 200 سوم این پلاتیو را بینن دخترو 200 سوم از اینو چند تا رنگای به حد رنگای فسون داره دیدین вечерний платье 200 сомони ира материалош ҳам фасонакан худшонам духтаро мана ана баъдан чанд 130 сомон иёям распродажа штаган абая курта чизе ки амҷа мебинен ина 130 сомони распродажа дар ҷои апаистора мана беҳтарин распродажа барои шумо бо нархи арзон духтарако
духтаро инамиҷада чизе мебинен 200 сомон двойкои ғавсай кардиганай куртои ғавс ғавси хушрӯай чизе ки мебинен иям распродажа шидагиай марҳамат 200 сомонӣ бо метавонен ки аз пеш омада ҷои апаёи кираситораро бинен боварӣ дорам ки маҳқултон мешавад беҳад нархи арзон кардиан анамин ғавсура